мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи олӣ оғоз гардид. Дар мавсими имсола байни дастаҳои Лигаи олии кишвар ки 33 сол инҷониб гузаронида мешавад, дастаҳои Хуҷанди Хуҷанд, Ҳосилоти Фархор, Регар Тадази Турсунзода, Истиқлоли шаҳри Душанбе, Барқчии Ҳисор, Панҷшари Ҷалолуддини Балхӣ, Клуби марказии варзиши Артиш Душанбе, Равшани Кулоб, Истаравшани шаҳри Истаравшан, Вахши Бохтар, Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ ва Эсхатаи Хуҷанд байни ҳам дар 22 давр сабқат мекунанд. Чемпионати мазкур то санаи 10 ноябр идома меёбад. имсол аз вилояти Суғд дар Лигаи қаҳрамонии кишвар дастаҳои Хуҷанд, Эсхата ва Истаравшан иштирок намуда вилояти Суғдро муаррифӣ менамоянд. Дар даври аввали чемпионати мазкур дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон дастаҳои Хуҷанд ва Эсхата байни ҳам вохӯрӣ доир намуданд. Дербии Суғд ҷолибу тамошобоб ҷараён гирифт. дар дақиқаи 32 вохӯрӣ ба футболбозони дастаи Хуҷанд кушодани ҳисоб муяссар шуд. туби аввалинро ба дарвозаи Эсхата Ҷасур Қурбонов зад ва қисми аввали дидор бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Хуҷанд ба анҷом расид. дар қисми дуюми бозӣ барои қоидаситезӣ бозингари дастаи Хуҷанд Фирдавс Абдусалимов ва бозингари тими Эсхата Ойбек Абдуғаффоров бо корти сурх муҷозот шуда аз идома додани бозӣ маҳрум гардиданд. дар дақиқаи 62 вохӯрӣ бозингари дастаи Эсхата Ҷаҳонгир Эргашов ҳисобро баробар кард. دوازده دقیقه پیش از انجام وقت اساسی وخوری فوتبالبازی دسته خوجند ارتیوم سردیوک گل دوم دستش را به دروازه اسختا زد. تا آخری وخوری تغییر دادن حساب به بازیگران هر دو دسته میسر نشد و دیدار این دسته ها در دور اول با حساب 2-1 به فایده خوجند انجام یافت. در دور دوم چمپیونات مذکور سنه 12 اپریل خوجند در میدان خود با حاصلات و 13 اپریل اسختا با کلوب مرکزی ورزش ارتش وخوری دایر می‌نمایند. اون نقشه‌ای که بود در قسم اول بازی ما با اون نقشه اهمیت دادیم و بازیگرا چیزی که ما طلب می‌کردیم در میدان اجرا کردن و تونستیم از اون حالت‌های گلزنی استفاده بریم و به پیش برویم. لیکن در قسم دوم بازی با یک کاری فردوس عبدالسلیمov بازی دیگر روش گرفت. ما نمیدونیم از سبب چی با اون بازیگر هم در تنفس گفته بودیم که همین به همین راه نتین، لیکن از سبب ناانتظام بازی همین به همین چیزا راه داد. بازی همون روش گرفت که ما نمیخواستیم و ممکن گویم که تیارم نبودیم با این چیز. لیکن با بازیگرا میخوام گفتن رحمت که در تا آخری بازی چیزی که از دستشان آمد و چیزی که ما طلب میکردیم اجرا کردن و غلبه را به دست آوردن. К сожалению, первая игра не все получилось, но я считаю, во втором тайме мы имели преимущество, создали 4, 5, 6 хороших моментов, не забили. Значит, где-то в других матчах, надеюсь, забьем и доберем нужные очки. Ребятам спасибо. Они сыграли очень качественно второй тайм, создали моменты, могли переломить игру. Но где-то упустили быструю ответную атаку соперника. И из-за этого немножко не добрали мы очков. Команду Худжанд с победой. Желаю им удачи. қаҳрамони феълии мамлакат бошгоҳи Истиқлол мавсими нави Лигаи олиро бо ғалаба оғоз кард. Истиқлол дар даври якум дар майдони худ бо Истаравшани шаҳри Истаравшан нерӯ санҷид. қисмати якуми дидор бо ҳисоби мусовӣ ба анҷом расид. Нахуст дар дақиқаи 12 Алишер Ҷалилов ба задани гол даст ёфт. Дар дақиқаи 35 легионери Истаравшан Мбеке Сиябатчу таносубро барқарор сохт. дар нимаи дуюми вохӯрӣ саҳеҳтараш дар дақиқаи 64 Эҳсони Панҷшанбе аз як ҳолати мусоид истифода бурда тимашро боз ба пеш баровард. дар дақиқаҳои илова намуда
ифодаи довар ба вақти асосӣ футболбозони меҳмонон дар ҷаримагоҳи худ қоидаи бозиро муқобили Шервонима Баччоев вайрон карданд ки довар пас аз тамошои наворҳои такрории ВАР қоида вайронкуниро ба қайд гирифту ба дарвозаи Истарафшан пеналти таъин намуд. Пеналтиро Манучер Ҷалилов бидуни иштибоҳ дохили дарвоза намуд. Бо ҳамин ҳисоби 3-1 рақобат ба фоидаи дастаи Истиқлол ба анҷом расид. ҳамзамон дар доираи даври якуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор дар майдони худ Равшани шаҳри Кӯлобро пазируфт. Агарчи дастаи Барқчӣ дебютанти мусобиқот ҳам ба ҳисоб равад, вале муқобили барандаи нишонҳои нуқраи чемпионати гузашта Равшан рақобати сазовор нишон дод. Дар дақиқаи 14 Бахтиёр Зарипов ҳисобро боз кард ва бо ҳамин як гол қисмати якуми дидор ба анҷом расид. Дар лаҳзаҳои аввали нимаи дуюм Абубакр Сулаймонов ба задани голи ҷавобӣ мушарраф гардид. Дар дақиқаи 63 Нозим Бобоҷонов аз имкони голзанӣ истифода бурда Равшанро боз ба пеш баровард, вале футболбозони Барқчӣ рӯҳафтода нашуда дар дақиқаи 79 боз натиҷаро баробар карданд. Муаллифи гол Шерафган Саидов гардид. 1 дақиқа монда то анҷоми вақти асосии рақобат футболбози бошгоҳи Равшан Султонов тӯбро дохили дарвозаи Барқчӣ намуд, аммо боз мизбонон ба ин гол ҷавоб доданд. Шерзод Раҷабов дар дақиқаи 92 ба натиҷаи вохӯрӣ нуқта гузошт. Бозӣ бо ҳисоби 3-3 ба анҷом расид.